давраи зимистонгузаронии муассисаҳои таълимӣ 1622 тонна ангишт ва дигар маводи сӯхт захира карда шуда, ҳамзамон шабакаҳои гармидиҳӣ ба таври мутаъддил фаъолият доранд. гузориши Идигули Маҳмуд. дар ноҳияи Рашт 113 муассисаи таҳсилоти умумӣ бо фарогирии зиёда аз 28 000 нафар хонанда фаъолият дошта. аз рӯи нақшаи ситоди зимистонгузаронӣ талаботи сӯзишворӣ вобаста ба шумораи синфхонаву кабинетҳои фаннӣ ва дигар зербиноҳои амалкунанда 1622 тонна ангишт пешбинӣ шуда буд, ки то фарорасидани фасли сармо дар назди муассисаҳои таълимӣ ба қадри кофӣ сӯзишворӣ захира шудааст. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи Шулонак барои фаъолияти мутаъддили кабинетҳои фанниву синфхона, хонаи омӯзгорон, китобхонаву ошхона ва устохона аз нақшаи пешбинишуда зиёд ангишт захира шудааст. муассиса барои зимистонгузаронӣ ягон мушкилот мавҷуд нест. дар се бинои таълимии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи Каддара 600 нафар хонанда таҳсил дошта. барои давраи зимистонгузаронӣ 30 тонна ангишт захира шуда. ҳамзамон 13 синфхонаву кабинетҳои фаннии амалкунандаи бинои дуошона тариқи шабакаи алоҳидаи гармдиҳӣ бо ангишт фаъолият мекунад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи Қалъаи Сурх аз 10 синфхона иборат буда 236 нафар хонанда дар ду баст таҳсил доранд. ин аст ки барои давраи зимистон зиёда аз 12 тонна ангишт ва дигар намуди сӯзишворӣ ба қадри кофӣ захира шудааст, то ҳолати гармдиҳии синфхонаҳо ба талабот пурра ҷавобгӯ бошад. муассисаи таълимии деҳаи Шул аз 4 бинои амалкунанда иборат буда шумораи хонандагон 882 нафарро ташкил медиҳад. синфхонаву кабинетҳои фаннии бинои дуошонаи таълимӣ асосан тариқи шабакаи алоҳидаи гармдиҳӣ ва се бинои таълимии дигар бо ангишт фаъолият дошта. сӯзишворӣ аз нақша зиёд захира шудааст. имсол барои зимистони соли 2020-21 28 тонна ангиштсанг, 12 метр куба ҳезум, 220 литр сӯзишвории дизелӣ гирифтааст, ки барои зимистони имсола басанда аст. бо зиёд шудани шумораи хонандагон дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи Қазноқ бинои нав ба истифода дода шуд, то шароити таҳсили хонандагон боз ҳам беҳтар гардад. инак дар 4 бинои таълимии амалкунанда 634 нафар хонанда таҳсил дошта. барои давраи зимистонгузаронӣ 26 тонна ангишт ва дигар намуди сӯзишворӣ захира шудааст, то фаъолияти мӯътадили муассисаи таълимӣ дар фасли зимистон таъмин карда шавад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. идомаи ахбор. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд шумораи зиёди корхонаҳои саноатӣ ба қайд гирифта шудааст, ки самти фаъолияташон ба истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва ивазкунандаи воридот нигаронида шудааст. ҷиҳати барқарор намудани иқтидорҳои истеҳсолӣ ва корхонаҳои аз фаъолият бозмонда бошад, аз ҷониби ниҳодҳои дахлдор тадбирҳо андешида мешавад. гузориши ҳамкоронамон. ташкили ҷойҳои нави корӣ, дараҷаи баланди истеҳсолот, таъмини талаботи сокинон ва афзоиш бахшидани ҳаҷми маҳсулоти содиротӣ аз ҳадафи аслии саноатчиёни вилояти Суғд ба ҳисоб меравад. дар вилоят бо таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ҳамасола шумораи зиёди сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардида, бо ин васила сатҳи некуаҳволӣ баланд бардошта мешавад. дар даврони соҳибистиқлолӣ барои фаъолияти пурсамари соҳибкорони ватанию хориҷӣ дар соҳаҳои саноати кӯҳӣ, сохтмон ва истеҳсоли масолиҳи сохтмонӣ, саноати сабук ва хӯрокворӣ, кишоварзӣ ва коркарди он, сайёҳӣ, нақлиёту коммуникатсия ва дар ин замина таъмини саноатикунонии бо суръати мамлакат шароити мусоид фароҳам оварда шуд. корхонаро моҳи феврали соли равон ба истифода додем. дар корхона 40 нафар занҳою ҷавонон кор мекунанд. самти асосии фаъолияти мо қаннодӣ аст. батончик шоколадҳо, шоколадҳои вафлигин, вафлиҳои асалин мебарорем. дар бозор мо рақобатпазир ҳастем. маҳсулоти мо дар бозори ватанӣ харидорҳои худро дорад. бо мақсади ба низом даровардани раванди рушд дар мамлакат бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати муайян намудани самтҳои асосии рушди иқтисоди миллӣ, стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 таҳия ва қабул гардида, саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ қабул гардид.
тадбири мазкур дар самти рушди соҳаҳои муҳими мамлакат, ташкили ҷойҳои нави корӣ, дараҷаи баланди истеҳсолот, таҳкими иқтидори содиротии мамлакат заминаи мусоидро фароҳам меорад. дар вилояти суғд имрӯзҳо зиёда аз 111 000 соҳибкорон фаъолият менамоянд ва ин нишондиҳанда ҳама сола зиёд шуда рафта истодааст. имрӯзҳо аз ҷониби риёсати сармазори идораи амвали давлатии вилояти суғд як қатор лоиҳаҳо омода карда шудаанд ва онҳо барои маблағгузорӣ карда шудан ва барномаҳои давлатии сармоягузорӣ ворид карда шуданд. Ба ғайр аз ин инчунин аз ҷониби худи соҳибкорони маҳаллӣ низ як қатор лоиҳаҳо амалӣ карда шуд. Инчунин дар миқёси вилояти суғд минтақаи озоди иқтисодии суғд вуҷуд дорад ки он низ ҷалбкунандаи сармоя мебошад. айни ҳол дар минтақаи иқтисодии озоди суғд 30 корхонаҳои ташкилотҳо фаъолият доранд. бо вуҷуди рушди босуръат ва таъсиси иншооти соҳаи саноат мутаассифона то ҳол дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ҳастанд корхонаҳои бузурги истеҳсолие ки масоҳаташон даҳо гектарро ташкил медиҳанду бо сабабҳои гуногун фаъолият накарда дар ҳоли харобшавӣ қарор доранд. ин ҳам дар ҳолест ки дар ин корхонаҳои бузурги истеҳсолӣ инфраструктураи лозима фароҳам оварда шудааст. дар сурати ҳарчи зудтар роҳандозӣ накардани тадбирҳои лозима имкони дубора барқарор ва мавриди истифода додани дастгоҳу иншооти бузурги истеҳсолӣ аз байн меравад. рушди ҳамаи соҳаҳои хоҷии халқ аз тараққиёти соҳаҳои воқеии иқтисодиёт вобастагӣ дорад. давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳибкорон барои хусусӣ гардондани ин корхонаҳо иҷоза додааст ба он хотир ки соҳибкорон баъд аз хусусӣ гардондани корхонаҳо ҷойи корӣ бисёр кунанд, истеҳсолотро васеъ намоянд ва мутаассифона баъзе корхонаҳо имрӯзҳо фаъолият надоранд. бинобар ин вақти он расидааст ки нисбати он корхонаҳое ки имрӯзҳо фаъолият надоранд чораҳои мушаххас бояд андешида шавад. сабаби фаъолият накардани коргоҳу корхонаҳоро масъулон чунин шарҳ медиҳанд. сабабҳои асосие ки корхонаҳо фаъолият надоранд ин норасогии ашёи хом, нарасидани мутахассисон, рақобатнопазир будани маҳсулотҳои истеҳсол мекардаи корхонаҳо, фарсуда гаштани таҷҳизотҳои технологии корхонаҳо мебошад. баъзан ҳастанд чунин корхонаҳои хурде ки дар қайди омур ва дар қайди андоз номнавис шудаанд. ин ҳам бошад як моҳ ду моҳ кори худро ба роҳ монда баъд аз он ки маҳсулоташон рақобатпазир намебошад аз фаъолият боз мемонанд ва мақомотҳои омур ва андоз аз ҳисоби қарздор будани ин корхонаҳо аз рӯйхати омурӣ ва андозӣ бароварда наметавонанд. дар робита ба ҳолати ҷойдошта ва бо эълон гардидани саноати кунунӣ бо суръати кишвар ҳамчун ҳадафи чоруми стратегӣ намояндагони мақомоти маҳаллӣ ва вилоят, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, вазорати саноат ва технологияҳои нав, вазорати молия ва дигар масъулони соҳаҳои дахлдорро дар якҷоягӣ бо соҳибмулкон зарур аст ки дар ин самт тадбирҳои таъхирнопазирро ҳар чӣ зудтар амалӣ намоянд. Самандар Искандарзода, Маҳмадсаиди Камол, Фирӯзи Мусо, Ахбор. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Роғун тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ идома дорад. дар ҳамин замина дар маркази шаҳр бо саҳми соҳибкори ватанӣ бинои ҳамом, сартарошхона, кошонаи ҳусн, майдончаи бозии кӯдакона ва таваққуфгоҳ барои 100 адад воситаи нақлиёт сохта ба истифода дода мешавад. гузориш аз шаҳри Роғун. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Роғун тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ бо суръат идома дорад. дар шаҳр аз тарафи соҳибкорон якчанд иншооти замонавӣ аз ҷумла ҳаммом, кошонаи ҳусн, сартарошхона ва меҳмонхона бунёд карда мешавад. иншооти мазкур ки боиси тақвият ёфтани инфраструктур ва беҳсозии сатҳи хизматрасонӣ мегардад, бояд то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. шаҳри Роғун рӯз то рӯз ободу зебо шуда истодааст. муҷассамаҳоро бинед, боғҳои фарҳангӣ фароғатиро бинед, қасри фарҳангро бинед ки сохта ба истифода дода шудаанд. аз тарафи соҳибкор Фаридун Давлатов дар соли равон бинои замонавӣ маркази ҳунарҳои мардумӣ сохта ба истифода дода шуд ки 6 нафар духтарони хонашин соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. дар шаҳри Роғун бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо суръат идома дорад. ана ин биное ки мебинед бинои ҳаммом, кошонаи ҳусн, сартарошхона мебошад ва дар назди бино таваққуфгоҳ бояд то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои 100 автомашина бояд сохта мавриди истифода қарор дода шавад ва дар
паси бинои кошонаи ҳусн ҳаммом меҳмонхона барои 60 нафар бояд то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ сохта мавриди истифода қарор дода шавад. ин соҳибкор дар оянда боз нақша дорад ки меҳмонхона барои 60 нафар, мағозаи хӯрокворӣ, ҳафзи шиноварии болопӯши мардонаву занона бунёд намояд. тибқи нақша иншооти мазкур дар 3 соли оянда бояд сохта шаванд ки боис мегардад даҳон нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ гарданд. дар шаҳр ҳамчунин соли равон роҳҳои пиёдагард пурра сафолакпӯш карда шуда, ҳамзамон зиёда аз 5 километр роҳҳои байни деҳаҳо пурра аз таъмир бароварда шуда, ҳамзамон корҳои сабзхӯрамгардониву гулшинонӣ бо суръат идома дорад. тасмим гирифтем ки то 30-солаги ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии пешвои муаззами миллат барои сохтани ба истифода бурда додани як варзишгоҳи хурд ва як ҷои бозии кӯдакона то ҷашни 30-солаги истиқлолият ба сохта ва истифода диҳем. ҳамчунин дар маркази шаҳри Роғун аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ корхонаи обҳои ташнашикан, бинои маркази ҳунарҳои мардумӣ, 5 изгоҳи замонавӣ, мағозаи хӯрокворӣ ва майдончаи варзишӣ сохта ба истифода дода шуд. ҳар ҳафта аз тарафи роҳбарияти шаҳри Роғун бо мақомоти дахлдор барои пешгирӣ аз бемории коронавирус, сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ, ҷонлоқ намудани корҳои ободонию созандагӣ ва сари вақт ҳал намудани муроҷиати шаҳрвандон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. дар соли равон дар маркази шаҳри Роғун бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ, парчам ва нишон сохта мавриди истифода қарор дода шуд. тибқи иттилои сармеъмори шаҳри Роғун бояд то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 100 иншоот бояд сохта мавриди истифода қарор дода шавад. Амраз Авлазуда Баҳодиристам, шаҳри Роғун, ахбор.